салом алейкум бародарои канали Интихоб Тиҷи мебошад. Инак история дар бораи чӣ меравад? Дар ин бора ду кино ба навор гирифтаанд ва дар китобҳо чоп шудааст. Ин воқеа 1898 сол рух додагиай дар Кени дар вақти мост сохтан ба Сава. роҳбари кор полковник Ҷон Генри Паттерсон. вақте онҳо корро сар карданд, шабона аз лагер коргарҳо гум шудан гирифтанд. дар фикри ҳеҷ кас намеомад ки онҳо куҷо гум шудаанд. баъд фаҳмиданд ки шерҳои ваҳшӣ онҳоро якта ба якта ба дохили ҷангал мекашонданд. онҳо ҳамагӣ ду нафар буданд. воқеатан ин шерҳо бародар будаанд. барои ба қатл расондани шерҳо шикористоро равон кардаанд, вале онҳоро дастгир накардаанд. дар муддати чанд моҳ шерҳо корҳои худро давом дода мардумро бурда дар саҳро мехӯрд. шерҳо чунон аз худ рафтанд ки ҳар рӯз корашонро давом дода одаморо ҳатто омада дар назди палаткаҳошон мехӯрданд. мардум чӣ кор карданашонро намедонистанд. мардум барои тақсондани шерҳо дар назди палаткаҳояшон оташ ҷайгиронданд ва гирди дисташонро ба дарахтони хордор маҳкам кардаанд, лекин ин дарахтҳо ягон фоида накардаанд. шерҳо ба болои дарахтҳо парида ба мардум ҳамла мекард, онҳоро кашида мебурд. онҳо барои дастгир кардани шерҳо қалқон сохтанд. қалқон аз дарунаш ду тақсим буд. дар кунҷи қалқон ҳатто як шахси худро гузоштанд, чунки дар вақти ворид шудани шер дар қалқон шерро ба қатл расонад. шер ба қалқон афтод. шер аз даруни решотка ба ин шахс ҳамла мекард. аз ҳаяҷони зиёд ба сӯи шер тир паронд, вале мутаассифонаш тир дар шер нарасид. тири задагиаш дар шер неёфт, дар замуки қалқон зад. дари қалқон ҳуй шуду шер ба саҳро гурехт. баъди ин воқеа бародаро чунон ғазабнок шуданд ки ҳеҷ касро гӯш накарда ҳатто дар рӯзона ба мардум ҳамла мекарданд. мардум дигар ҳеҷ кор карданашонро намедонист. рӯз то рӯз мардумро кам кардан гирифтанд. мардум ҳатто пайдо шудани шерҳоро ҳатто тасаввур намекард. вақте бештари мардумро шерҳо қатл карданд, мардум хостанд ки аз ин ҷо ба дигар ҷо сафар кунанд ва кори худро тарк карданд. поездҳо пур аз одам шудаанд. мосте ки бояд онҳо месохтанд ҳатто бекоргар монд. вақте мардум ҷои корро тарк карданд, полковник ҷона Гетри Паттерсона ғазабнок кардаанд. силоҳи худро гирифта ба куштани шерҳо равона шуд. вақте ба болои кӯҳ ба ҷустуҷӯи шерҳо мебаромад, дар болои кӯҳ аз пешаш як чоҳе баромад. вақте онҳо ба дуруни чоҳ дохил шуданд, устухонҳоро пайдо кардаанд. онҳо гуфтанд, шерҳо ин тавр намекунанд. Львы так не делают. Львы не строят берлоги. чунки аз 140 одами пайдо карда ҳамагӣ 30 тоашро хӯрданд. 110 нафари дигаашро ҳатто нарасиданд. ва инҳо дар фикр афтода хулосаи худро буроварда ва гуфтанд, Они убивают ради удовольствия. ба ҳамин сабаб инҳо фарқият доранд аз дигар ҳайвонҳо. ва инҳо шикори худро давом доданд. баъд аз чанд вақт Паттерсон 9 декабр яктаи онҳоро пайдо кард. шер қариб ӯро дастгир мекард, ҳарчанд ҳаракат кард зуд ӯро ба қатл расонад. ва шери дуюмашро ҳам тонист 20 рӯз баъд ба қатл расонд ва ҳарчи зудтар мардумро даъват кард, то ки корашонро давом диҳанд. ва ин буд канали Интихоб Тиҷи. бародаро, подписатсия кунед, фикрҳои худтонро ҳатман дар комментария нависед. агар хоҳед ҳамин гуна видеоҳо пешкаши шумо гардад, ҳатман лайкро пахш кунед. ва гуфта намонам, лаҳҷаи гавзаним кӯчагиай. агар ягон хатогӣ бошад, бахшиш зиёд бародаро.